خب ин серия ҳама медонад, да, ҳама ба буш маҳқул шудагӣ аст ва аз ман чанд кас пурсиданд, ки монанди ҳамин мо парфюм дорем ё ки не? Ҳа, духтаро дорем. Ин ана ҳамин Alchemik аст, Faberlic. Чӣ хеле ки медонем, Alchemik ба яке аз парфюмҳои машҳур, да, Flor Narcotic монанд аст, беҳад сахт монанд аст. Инам почти что формулашон як, фақат ки нотаҳои аввалаш, да, верхние ноты дар инҷа персику бергамоту аст, а дар инҷа лайму лимон аст. А дальше нотаҳои сердцаш это жасмини пион, то есть шлейф это мускус и мох, то есть яхел, да. Вот прям манам инам дар пешам буш специально бо камакак кардам, жидкитар кардам, чтобы буш насбурод, флакон уже тамом шудагӣ аст. Вот ҳарду духтаро шлейфаш яхел аст. Касе ки ин маҳқул шуд, да, касе ки ба ин писанд омад, ана ҳамин парфюма смело метавонед гирифта истифода баред.